салом алейкум бародарои азиз, салом алейкум ба кулли мардуми мусалмон. Аввали аввал хоҳиш мекунам ба бародарое ки мақсад билетон дар кор нест, ради интерес занг назанед, аз ҳаматон илтимос хоҳиш. бовар ки чандин бародаро имрӯз шуда мақсад ҳар гап менависанд, успед намекунанд, занг мезананд. илтимос бародар, ради интерес бародарҷон, ҳамчун бародар хоҳиш мекунам занг назанед. бародаро бовар ки хелеси мақсад проблемаи важни дорад, 10 бор дар байни 20 бор 100 бор занг мезанад, намешавад. Я одам 10 ҷора 20 ҷора мепурсад, ори хай майли ҷуром биёя, холам биёя, момам биёя, тағоим биёя, баъд зангат мезанам, баъд билета мехарим. мо намегӯем ки не занг ту бояд билет бихари бародарои азиз. мақсад ки ами билетхари конкретни ҳасти, занг за бародарои азиз, иншаллоҳ ки мо дар хизматем. иншаллоҳ мо нафтем не просто ради интерес бародарои азиз занг назанед. хоҳиш мекунам ҳаматон ин аэропорт Домодедов ҳастем. бародарои азиз бо як чизи пешкани мекунам. ин инҷа зал аждени дим метаҷа ки баъди регистратсия мегзанед шербачо, ана ҳамиҷа мебиён шеруина, ҳамиҷа мебиён, дар ҳамиҷа мешинен. ана и тараф боша бародарои азиз, инҷа таможние ки мақсад ана чӣ ном дора? таможние ки мақсад шумо баъди инҷа самолёт меред. хулоса бародарои азиз, проверка как ҳамавақта ҳаст, проверка бародарои азиз ҳаст, аммо сахти хеле бигӯи чӣ гум сахти сахт нест. ноз бародаро ман нишонтон метам, ноз майдии метаж якум этаж мефрам, нишонтон метам шербачо, ягон ҷои чашмбандӣ нест, тамошо кунед. ина шербачо и якум этажа ҷое ки регистратсия мешава. аиҷа Домодедов Душанбе, Домодедов Кулоб, Домодедов Хуҷанд. бародарои азиз, ино сагора нишонтон. саго ҳози ҳамҷа саго будан, ҳоз зирак саго будан ҳамиҷа. ин саго то мехланд я ҷона мехланд. баъд бародарои азиз, як грамма хостум ба саҳми ҳаматон шербачо бирасонам. ва касое ки мебинед бародари азиз, инам телевизора деста, инам телевизора биё реста бин, ва одаме ки реста ин реста мебинед, инам ҷа реста дар ки ҷо ба гӯсои чанд бо мефаҳмед шербачо. баъдан бародари азиз, ин ҳамиҷа мебинед, ин ҳами стойковай ку 80 чанд 70 чанд, ана ҳамиҷа бародари азиз чӣ мешава? ана чӣ ном дора? ина сагора деста, ина бародар саго, уна сагои суда геноз махан наздикишон мерам. ина саго айндар мебро, инҷа проверка ина суда гена инҷа бародари азиз. барои ки эҳтиёт кунем, мо намегем ки чӣ ном дора, мо намегем ки не бародар ред ҳаст, проверка ҳаст, ҳама вақт. уна даҳани дари синди даҳани дари дигариш мерам, но саго дақиқ шудагиян, ина даҳани дари дигариш мерам шербачо. ҳаст дар ҳар тараф қабида проверка кеста, ҳоз ина ман нишонтон метам, провоз дар инҷа проверка ту се тоҷики қадик проверка кеста буд. мақсад камтарак эҳтиёт кунед шербачо, тамом. ами одаме ки шустри боша мегзара, ягон майда ҷои чиш надора. фақат аз шумо хоҳишай бародарои азиз, ҳамон лайк, подписатсия, дастгириро фаромӯш накунед. иншоаллоҳ мо ҳаст билето ба тамоми ҷойҳо ҳаст шербачо, ба тамоми ҷойҳое ки шумо билет мехоҳед ҳаст шербача. фақат дастгирии шумо пешдари мо билет фарнатед дар тамоми ҳамин ҷои Россия ҳастӣ билет ҳаст. фақат ад души билетхар боши шербача, мо дар хизматем иншааллоҳ. азиз, ина ҳамиҷа ҷои выходи дромаданай, выходе ки шумо медроем бародари азиз, ин выход медрои, ина инҷа мақсад иса ҷои регистратсия, таможа регистратсия машина регистратсия турои ки бародаро медрои, инҷа регистратсия мекунӣ бародари азиз, инҷа дромади сразу инҷа хама любой кас пурс мегӯяд ин ҳозир Тоҷикистон ай, Ӯзбекистон, Тоҷикистон ай. ина бародари азиз, ина ҳамиҷа ана чино сразу дим этаж меброи рост ҷои зал аждени шербачо, ягон ҷои чиш надора. ред ҳозир камай бародари азиз, ноз ман дари дигари мебром, ана чӣ ном дора, ред беҳад камай, ред бисёр нест шербачо, ягон майда парвои ред сахти сахт нест шеруинар. инам хеле бародар, худованд ҳаматон нигаҳбон боша, ҳар ки ҷое ки бошен набошен, ҳамавақт дастгири мардуми мусалмон ҳастем. иншоаллоҳ ки дар хизматем. худтон эҳтиёт кунед ҳамавақт бародари азиз. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.